ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат қарор дорем, деҳаи Моинкач. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе мешавад, инҷо худи деҳаи Моинкач ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. ҷамоати роҳатӣ, бисёр бад гап намезанем, рафт. аз ин тараф дӯстони азиз рост роҳи калон мешавад. роҳ ба сӯи роҳи калон чӣ хеле мебинед, раҳҳо ҳамаш асфальт ҳастанд ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. як қадам раҳ дар ман ҳамин ҷо. бисёр бад гап намезанем, рафт. ман ҳамин ҷо раҳи мошингар дӯстони азиз наздик аст, ҳамхел омадем ва марҳамат дӯстони гиромӣ, ман ҳамин ҳавлии фурӯшӣ мебошад. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон иборат аз 8 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. 4 дар хонааш дар бинои асосӣ дӯстони азиз ва 2 дар хонаи дигараш дар бинои времянка. дар ҳавлӣ чӣ хеле ки дидед, 2 бино ҳаст дӯстони гиромӣ. ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо агарод аст ва бинои асосӣ. дар ин бино 4 дар хона ҳуҷраҳои калон мебошанд. ҳаммом аст, веранда аст ва аз қафо дӯстони азиз подвал, 2 та подвали калон мебошад. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ин бинои ошхона. дар ин ҷо боз 2 таи дигар хонаҳои времянка ва ҳамому ҳоҷатхона. ҳамомаш боз саунаам дорад дӯстони азиз. бо об таъмин аст. ҳозир камтар пас обам нишон метиҳем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ, баъд аз он мегузарем ба дигар биноҳо. ҳатман то охира тамошо кунем. инҷо дӯстони азиз якум дари даромад. дар ин ҷо якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷра инҷо бошад веранд. якум ҳуҷра дар дарунаш боз ҳамомам дорад. ҳамомшам калон мебошад. дӯстони азиз, аҳамияти ин бино бо хиштӣ пухта сохта шудааст. дар ин ҷо 1.5 хишт кардагиам. ин дӯстони гиромӣ дуюм ҳуҷра истиқоматӣ мебошад, аз байн маҳкам мешавад. ин 2 ҳуҷра ҳаст, аз байн маҳкам мешавад. ин ҷо дуюм ҳуҷра ва еш сеюм ҳуҷра. ин ҷо аллакай дуюм даромадгоҳ, веранд ва дӯстони азиз сеюм ҳуҷра. чӣ хеле гуфтем, аз байн маҳкам мешавад, сеюм ҳуҷра. дӯстони азиз, паталокҳои хонаам баланд аст. марҳамат. ин ҳуҷраҳо бе таъмир ҳастанд, аммо 4 ҳуҷра таъмир дорад. зиндагӣ карда мешавад. ва ин 4 ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, таъмир дорад. даромада зиндагӣ карда мешавад. акнун ҳозир фишори обро нишон медиҳем. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ бо об таъмин аст. аҳамияти ин чӣ қадар фишори об баланд мебошад. барои агарод обтии беҳтарин дӯстони азиз. фишори об бениҳоят баланд аст. ҳавлӣ бо об таъмин мебошад. дӯстони азиз, ҳозир мегузарем ба тақхона, баъд аз он времянка нишон медиҳем. ин якум тақхона мебошад. ва ин дуюм тақхона, як тақхонаи дарозу калон мебошад. акнун мегузарем ба хонаҳои времянка, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. дар ин ҷо ошхона дегдон дорад.
اینجا دوستان عزیز اگر از روی حساب گیریم پنجم حجره استقامتی دو تا تریزه دارد. این علاقه دویم حجره این حمام در درونش ساونا هست دوستان عزیز و در باری حمام حاجتخانه کلان است. нархи ҳавлӣ бо маслиҳат мебошад. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар ва фаҳмидани нархи хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.